салому дуруди худ баҳри шумо дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 2 октябри соли 2025 навори хонаҳо кардем баҳри шумо. хонаҳо бардоро аз шаҳри бохтар аст, аз душанбе аст, квартираҳо аз душанбе аст бардоро ва ҳатто ки замин аз кӯлоб аст бардоро. хоҳишмандам меҳмонҳо дар канали мо нав омада бошен, як тай лайк, меҳмон ҳам набошен, обуна шудан фаромӯш накунед бардоро. касоне ки дар канали мо нав омадан ҳатман подписатсия кунед. барои реклама кардани хонаи хат ё ин ки мошин, замин, мол маҳсулот, техника ва квартираҳо метавонед ки дар рақамҳои муроҷиат кунед бардоро. имо, WhatsApp, Telegram ҳамаш ҳаст. Авто ТВ дар хизмати шумо ҳаст. подписчикои муҳтарам, тамошо кунед навори имрӯзара. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузоперевоз ки акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом, баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад. душанбе, кӯлоб, фархор, ваҳдат, норак, данғара, рӯғонтепа, моминобод, восеъ, ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунад. ба илони якумон мегзарем дӯстони азиз. сабаби гузоштани ин грузовой аз сабабе ки бардорои ғариб ки аз ғарибӣ молу маҳсулот мақсад ягон ҳамун техника ҷамъ мекунанд барои равон кардан барои бор. ҳамин ширкате ки гуфта гузаштем бардоро бениҳоят хизматрасонӣ хуб мекунанд. ана ин хона боша бардоро азиз, хонаи фурӯшиш дар шаҳри Кӯлоб аст. бача 2 ҳуҷраву 19 сотиқи замина теда ки метадаи замона дар маҳаллаи Фирдавсӣ аст. агар Фирдавсиро надонем бардоро, сани Навкан агар шунавида бошем, шербачо аз назди деҳқонбозор мақсад мешинен, мерем то ҳамҷура. дар Кӯлоб аст, дар маҳаллаи Фирдавсӣ 2 дархона ва 19 сотиқи дигар замин дорад. ҳавои бениҳоят тоза. рақамҳои TCL ва ҳам WhatsApp ва ҳам дасти якам марҳамат метавонед муроҷиат кунед. рақамҳои 934 77 39 77 занг бизанед. аз номи канали Авто ТВ муроҷиат кунед, боз арзонтон мекунад бардоро. бо сари баланд бренд хонара бинед. мегзарем ба элони дуюммон. элони дуюммон ки аз сабабе ки бардоро бениҳоят дароз буд, 4-5 дақиқа бад кам тарак навора давондем, ана ки боз хубтар шид дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон аст, дар 4 савхозаш. бале нархаш каме гарон, 370 000 сомонӣ, аммо дорои 7 сотиқи замин ва 4 ҳуҷра аст дӯстон. 4 ҳуҷра. бародарҷонои ёвонӣ, ина марҳамат 4 ҳуҷрага хонаи таппа тайёр ки 4 тарафаш маҳкам. нуқтаҳои заруриш яъне ки стяжка кардаге дар барфу борону лои амихи рӯзо бардоро азият намекашен. 4 тарафаш маҳкам, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. хулас чико кайсан, мунтазиран харидори аниқа. рақамҳои TCL якада марҳамат занг зада муроҷиат кунед. ова бинем бардоро парчов аст, яъне ки ов ҳаст, мушкилӣ нест. ана свет ҳам дорад, дарвоза зайгӣ, хишрӯак, меҳмонхона ҳамаш ҳаста. рақамҳои 933 90 77 69 метавонед ки айни ҳол занг зада муроҷиат кунед када. мактаб, масҷид дар назди хона аст. обхай дора. сертификат ҳаста бардоро, техпаспорт ҳаст, ҳамаш 100%. баъд аз гирифтан куҷои ҳамин хонае ки бардоро шумо маъқул нест, бо метавонед ки худтон таъмир кунед. куҷоиш агар шумо маъқул набошад, аз сабабе ки дӯстон хонаи 5 ба 340 аста бардоро, бани ҳам ҳаста. хулас дига хонаи тайёр. хонаҳо ба газоблок сохтагианд, семен блок нестае ки бардоро дар тобистон хонатон бениҳоят гарм шавава, дар зимистон мисли халденик. не бардорои хел нест. хонаҳо ба газоблок сохтагианд. бисёр ба таъриф кардан шарт нест бардоро.
усенш аз худатон вобастагӣ дорад. Ягон гапи пасту баланд зад бошем азри зиёд. Мегзарем ба илони сеюмон. Ҳами ака ростига ба 5 та тиғ зимин доштам, яки ман мақсад ки савдош мекардам. Дар кадом тараф аст? Дар шаҳри Кӯлоб, дар қитъаи шашум. Қитъаи шашта. Ана ами кӯприк агар дида бошем бардор азиз, ӯ параи кӯприкда мақсад таксиҳо 6 меистад. 3 сомон дар рӯз ва 4 сомон дар шаб роҳкирош ҳамиқай. Аз уста 2 сомон миед. 5 та тиғ 50,000 нарх кайсан ака. Документо аст. ду рақам гузоштагем 118, дуюмаш бошад 988, охираш 8980. маълум аст, маромад бинен, фақат занг бизанен. ба илони чорумон мегзарем. ба ҳазур бошем бардоро квартираҳои як ҳуҷраагам ҳастай бо нархнавои арзон дар Душанбе то 240 бачум 1220 بدم خیلی خلاص گپ نوار خوب است دوستان خواهشمندم پیگیری کنه از شما هیچ چیز نمیره. کوارتیر فروشی در شهر ترسنزاده است در یکم میکرورایونش اوشونه این باشد دوستان عزیز حساب کنی 47 کوادرات یا 2 حجره دارد با نرخ 240,000 سومانی. رقم 551 27 36 عین حال میتونید که بردارو زنگ بزنید. تعمیر نو با تجهیزات ها چه گیده ایستاده بردارو آب هست سوید هست این مسئله مشکل نیست یعنی ترزه کلون داره به نهایت حجت ها هم مپره کریدیت نمیشه بردارو خیلی وضعیت نیست هست به نهایت کمیاب است با اون مراجعت نکیسه این حال باشه اگر خونه کریدیت داشته باشیم بردارو میتونیم که ما مراجعت با اون مراجعت کنیم بهره بیننده ها پیشکش میکنیم. الان پنجم خونه فروشی انیخترش کوارتیر فروشی بردارو در شهر بختار یعنی قرغونتپه در نزد بازار نیخی در بختار بوده بردارو نزد بازار نیخی دای 43 متر کوادرات 2 حجره 350,000 نرخ در آشیانه 11 هم خود همین بنا باشه بردارو 11 آشیانه عبارت است لیفتش هست کار میکنه در این مسئله خلاص گپ دلتون دور نروا رقمای 202 92 94 94 مرامت میتونید که شما این حال زنگ زده از خودی اکا باز شرایط خانه را پرسان شوید. بازار مکتب و باغچه در نزد خانه است. این گونه اینفراساختورها بردارو در بسیار جا کمیاب است یعنی. خب میگذاریم به ایلون ششمون. باز کوارتیر فروشی در شهر وحدت است. در چهارراهه فیض‌آباد در نزد مالیه است بردارو. در یکم آشیانه 42 متر کوادراتی دارای یک حجره 315,000 یک خوبیش در همه یکی بردار عزیز حمام و حجت خانه‌اش یک نیست یعنی که جدا است بردار عزیز حمام جدا حجت خانه جدا 315,000 نرخ رقم های 908 11 آخرش باشد 12 11 رقم ها را بین چه کروتوه. خوب شرایط خانه تمام چیز چورقتی فروخته میشد او برقی دائمی فقط خریداری انیق ده نصیب باشه معامله نقص هم میکنه میگه کمان. با ایلون هفتم میگذاریم دوستان عزیز خانه فروشی در شهر بختر است در محله تئتسه خیلی محله است محله تئتسه نو ساخت بردارو ریمونتش نو بینو لیفت دارد در هفتم آشیانه است شما بردارو در شبی بینین خیلی چراغ و روشنی به نهایت زیبا میکنه. خلاص خانه نقص 2 حجره داره 338,000 نرخ 43 متر کوادراتی رقم 974 60 مرامت زنگ بزنید. این هم باشه بردارو همون و حجت خونش جدا هستن یعنی که یک نیست. تعمیر نو خریداری انیق فقط در واتساپ زنگ زنین یا اینکه بنویسین بعداً رفته از نزدیک خانه را ببینین. طبع دل باشد نرخ نوها توغری بگیره اگر خریداری کنیشه بچو. میگذاریم به ایلونی هشتم من خطا کردم بردارو 240,000 گفتم 220,000 گفتم در حقیقت این 210,000 سومانی دسته کوارتیر فروشی در دوشنبه در گیپرازی مای بردارو در چهارم آشیانه 27 کوادرات یک کمناته دارد 210,000 سوم. لایک را بزنید بردارو حتما رقمش هم میگم تون زباشین بردارو لایک 987 90 10
17. бале бардор бинои кӯҳна, аммо системаш бақувват як гуна биноро бардор. сатуми ин гуна хонаҳо, квартираҳо бардор бениҳоят бақувват аст. Домои кӯҳна ози фарқ мекунад аз домои ҳозира. Элони наҳамад ба фикрам агар хато накунам дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар аст, дар 14 микрорайонаш, дар бинои кӯҳна. дар панелни дом аниқтараш дӯстон, дар якум ошёна аст, 39 метри квадратӣ, дорои як ҳуҷра. Шумо дар не лифт дар кор мешавад бардор, не лестница. Почти 40 метри квадратӣ бо нархи 330,000 сомонӣ ака ин ҳол гуфта истам, барои ки бардору хона дар шаҳри Бохтар аст, дар шаҳраш. Рақамҳои 95 66 боз 66 охираш 41 марамат занг бизанед. боқӣ монда маълумотаро аз худи ака бипурсед. ба илони даҳумон мегзарем, квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар Фирдавсӣ аст. Доми Султони Кабир дӯстон. Бинои кӯҳна аст инам. иборат аз ҳамин бино иборат аз 6 ошёна. Хеле ҳамин квартира бошад дар 5 ошёна дӯстони азиз. 27 квадратай, як ҳуҷра дорад, 315,000. беҳад срочния гуфта истодан, аз гапаш маълум ки дӯстон ҳамин нархе ки гузоштаган муомилаи хуб ҳам карда мешавад. 315,000. рақамҳои 985 85 92 40 ҳатман бардор ҳози занг бизанед, рафта аз наздик хонаро бибинед. ва дар охир ба шумо чӣ гуфтанем? хоҳишмандам лайкчиҳои бесми худам фаромӯш накунед, ҳатман дар канали мо обуна шавен барои чунин рекламаи зебои хонаи худ, квартира бардор молу маҳсул техникаҳо ҳатман метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. подписчикои муҳтарам, боқӣ дар паноҳи худо бошед. худомат ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.